салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд та мошин қабул кардагем ки пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед ва ба шумо чӣ хеле мошини таркиб боша бародарон нависед, ҳатман дар наворҳои оянда ёфта пешкаштон мегардонем. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан яке реклама дошта бошед, рақамҳо рӯи экран дар WhatsApp ҳастанд, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. Як бор дига хоҳиш мекунем бародарон ки дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед. Мо бошад навора сар мекунем. Chevrolet Orlando аст бародарон. Солш 2014 сол, мотор дизел, пробег 176 000, састаниш бениҳоят хуб. Мошин бародар тоза айкария равон кардагай, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Наша бародар 95 000 сомон гуфта истода, харидори андек боша бо камтар муомила дорад. Касоне ки харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед, маълумоти пуррахтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ёки WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман дар навори оянда рекламаш мекунем. мошини дигари мо боша бародар Toyota Corolla, солиш 2006 солай, сӯзиш вориш, газу бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин бародар состояниш хуб аст, на хаду, мотор, коробка, ходҳои ҳамаш созаи. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша бародаро 43 000 сомон мега, бо камтар муомила дорад. Касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пуррахтара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Toyota Fielder аст бародаро, солиш 2006, сӯзиш вориш, газу бензин, кузов универсале, объем 1.8, коробка автомат, ҳолатш бениҳоят хуб. Чизе ки наворда мебинем, мошин бародаро беҳад краскаш тоза, мотор, коробка, ходҳои садфоиз, салоншам тоза. Мошин ягон расходи зиёдӣ надорад бародаро, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нарша 95 мега, харидори андек боша биё аз пеш мега бинам, бо камтар муомила дорад. Касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пуррахтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Lada Niva астай, солиш 98, сӯзиш вориш бародаро, газу бензин, моториш 06 будай, кузовиш хечибек, рангиш сафед бародаро, 4 виде, ҳар 4 баллон кор мекунад. мошин қарор дорад бародаро, айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат, нарша 28 000 сомон мега. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пуррахтара ба даст овардан рақамҳои рӯи экран занг занед ва дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатии мо бародаро ВАЗ 2107, солиш 97 сол, сӯзиш вориш, бензин бародаро, мотор 1.6, коробкаш механик, ҳолатш бениҳоят хуб. мошини на хаду бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, нарша 7000 сомон гуфта истодай. касоне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пуррахтара аз соҳиби мошин дастрас кунед.
мошини дигари мо боша бародарон Mercedes Benz E-Class солиш 97, созишвориш бензин, авиамотор, д коробка механик, кузов седан, 4 та баллони нав дорад бародар. Састани мошин бениҳоят хуб ай. мошин бародаро бе ягон расходи камомадия фақат мегири ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Бухтар. нарша 47 000 сомон гуфта шудай. ягон харидори ане боша бо мега ай пеш бия мақсад ки камтар муомила дора. касоне харидор ҳастед рақами рӯйкунанда занг занед. ин буд бародаро якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳаққи мошин хона замин дошта бошед дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.